шом бахайр дӯстони азизам. Одатан мо барои зимистон захира мекунем, вале як чизе ҳаст ки ман онро дар зимистон барои тобистон захира мекунам ва ин лимӯ ҳаст. Барое ки сабабаш он аст ки ҳозир лимӯ ҳам фаровон аст, ҳам лимӯҳо сероб ҳастанд, бомаза ҳастанд ва нархаш ҳам арзонтар аст. 2-3 моҳ баъд аллакай камёфт аст, пажмурда ҳаст ва талхӣ ҳам мекунад ва нархаш ҳам гаронтар мешавад. Барои ҳамин ҳозир ки лимӯ ҳаст, ман кам масалан вақте ки харидам 1 кило захира карда барои тобистон мегузорам. Барои мо коғази алюминий лозим аст ва як бастаи бо қулф ин ҳаст, ва намин пакетҳои полиэтиленӣ ки худашон қулф доранд. Ва акнун ҳар як дона лимӯро дар коғази алюминий мепечонем ба ҳамин шакле ки дар навор мебинед. Дона дона ҳар яктаашро хуб мепечонем, ягон ҷояш кушода набошад. Агар лимӯҳо хурд бошанд, метавонед 2 то лимӯро дар як коғаз печонед. Мана ҳамааш тайёр шуд. Имрӯз ман ҳамин 1 кило ё ки агар каму беш бошад, хулоса чӣ қадаре ки дасти одам мерасад, мегиреду барои тобистон захира мекунед. Ана акнун онҳоро ба пакети полиэтиленӣ гирифтам ва дар яхдон яъне морозилник, дар яхдон мегузорам. ҳар вақте ки масалан ба ман лозим шуд, аз он гирифта истифода мекунам. Хуб дӯстони азиз, шояд ин таҷрибаи ман ба касе лозим шавад. То дидор дӯстон.